салом алейкум шогирдои азиз, имрӯз ҳамроҳи шумо абаяи пешкушодаи вайпора мекунем. Пешкушодаи болопӯш. Аввал чӣ кор мекунем? Гарлавинаро 8 сантиметр барои бузбало мегирем, 7 сантиметр барои харобино. 8 сантиметр гарлавинаро мегирем. Дарози пешака 31 сантиметр ҳаққи 1 сантиметр ҳаққи дарз қатъи 31 сантиметр анам хел отметка мемонем. Баъдан чӣ кор мекунем? Баъдан сари остина 6 сантиметр поён мефуроем. Анам хел отметка мемонем. Отметка ки мондем, анам хел метри чӯби қатъи пайваст мекунем. Пиштака намеқапем, пешак пиштака фақат дар анами 6 сантиметр мо туғриш менем. дар 6 сантиметр ки туғриш кардем, сари остина меёрем. Сари остин мо тайёрш 25 мо 25 нел 1 сантиметр ҳаққи дарз қатъи 28 сантиметр мегирем. 28 сантиметр отметка ки мондем. Ана акнун китфора 30 сантиметр китфора меёрем. 30 сантиметр китфора ки ёфтем, ай ҳами 30 сантиметр мондагимо қатъи отметкаи мондагимо 35 сантиметр поён мефуроем духтаро. 35 сантиметр. 35 сантиметр ки поён фурмадем, обхват грудира ай ҳами 35 сантиметр меёрем. Обхват грудира кушодтар мегирем, чема обични барои болопӯша, ай болои кирта танги накна. Ана иҷа пилусаше. Ай ҳами пилусамо анами хел духтаро дар чӣ пайвастш менем? Дар ин сари остини отметкаи мондаги монда пайвастш менем. ана акнун духтарос лави домана 50 мегирем. лави домана 50 мегирем. отметка мемонем. отметка ки мондем, ана ай ҳами обхват груди ёфтагӣ монда ба ин ҳами 50 ёфтагӣ монда пайвастш мекунем. трапеция мерем. поёнтар пайвастш мекунем. духтаро пешака, фақат пешака стараться кунем, пиштака бо набурем. Фақат пешака анами хел ҷадвала монда, дар ҳами отметкаи 31 сантиметр мон анами хел пайваст карда, анами хел хат мекашем. Фақат тарафи пешак. камтар кушодтаракш менем ки танги бад омад. ана акнун духтаро ана метра дар инҷа дар қайчи маҳкам кардам. ана акнун лави домана полу круг мезанем. сари домани мо ваяй 5 сантиметр зиёдтарш мегирем ҳаққи дарзо қатъи. анами хел духтаро анами хел отметка мемонем. инҷа метрмон раста. ана метра гирифта ҳами чиёмова пайваст мекунем. ҳами отметкаҳои кашидаги монда пайваст мекунем. ана акнун рӯжди хушрӯ карда мебирем. ана акнун духтаро пора кардем, китёр ки кардем. ана акнун аввал сарои китфора медузем духтаро. китфора ки духтем ки тамом ки кардем, баъдан бари поюна қада остин ами лави остин қатъи анами хел медузем. китфора духтем, дарзи бара ки духтем, баъдан чӣ кор мекунем? духтарои специални канд ном дора барои дар ҷои планка ан ҳамира мечаспонем. барои ра часпондан да мо специални лапка дар кора. лапкае ки барои обични замока мечаспонем якпараҳа. обични замок барои патайнои замок не, барои обични замок. ана ҳозира дар мошина часпонда канта дар вместо планка канта мечаспонем. ина вақте ки лапкара ки часпондем, канта анами хел монда, ранги планка оре. анами хел лав ба лави ҳами материал монда, анами хел духта мерем. ани хел лав ба лави ҳами духтаро медузем. хеле ки замока мечаспонем, ана ҳамо хел духтаро лав ба лав духта мерем.
анам хел гирду гирд медузе мерем духтаро гирду гирди ҳами сар кардем то ахира анам хел гирду гирд духта мерем баъдан ҳами хел бо аверлок мезанем духтаро вақте ки духтем аверлок инам хел аверлоки задем духтаро баъдан хушрувак инам хел уткуч мекунем ки ягон ҷинҷи надошта боша анам хел хушрувак утк мекунему лапкаи тарафи дигариша мегирем мезанем ана баъдан анам хел дар таги анами мошина монда духтаро анами хел хушрувакак строчка мерем ними лав ба лави ҳами духтаро не духтаро дидем лав ба лави ҳами анам хел строчка мерем не шогирдои азиз ина абаяи мо тамом шид ина духтаро ай ҳами поён то болоро нишон медем нигаҳ кунед плани чира ягон ҷош ҷинҷӣ надорад ягон ҷош ҷинҷ нест духтаро ина ҳамя дидем ина духтаро специални датраниши хеле часпондам агар ки клиенки бихоҳад оне хел маҳкамш менайдаран мешава ки брошка дайҷа бизана ак мо хостем ки хел абиш чиняк зато багати биёя ина духтаро ина дар сари остиншам ҳам хеле канд часпондам ина остино ина духтаро шодаки хушрува ина остини дигариш